ман Давлатзода Суроб, сокини шаҳри Норак. Хоб паёми навбатии худро ба кулли мардуми ҳамсоякишвар Ҷумҳурии Қирғизистон расонданем, ки мо мардуми тоҷик аз давраи тамаддуни таърих назар кунем, як мардуми бофарҳанг, меҳмондӯст, меҳмоннавоз. Мо ҳеҷ гоҳ оромии ин ду кишварро намехоҳем ки як халалдор кунем ва ҳамчун як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мардуми қирғиз аминро гуфтаниам, ки ҳама вақт поянда буд дӯстии мо, дӯстии байни Тоҷикистону Қирғизистон, ва ҳеҷ гоҳ намехоҳем ки мо байни якдигар монеа шавем. Аз ин лиҳоз аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳамаи мардуми қирғиз боз ҳам изҳори худро расониданиам, ки ба ҳар фикру ақидаҳое ки ҷудохоҳии ин ду миллата ба вуҷуд меоранд, шумо дода нашавен ва ҳеҷ гоҳ мо намехоҳем шумо ҳам низ дар вай мо сиёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноором сохтани амнияти ин ду кишвар халалдор нашавен ва он нафарое ки мехоҳанд боиси яъне ҷангу ҷидол ба вуҷуд овардан дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон шаванд, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳама вақт дӯстӣ бошад байни ин ду миллат. Мо тарафдори ҷангу ҷидол нестем, мехоҳем ки дӯстии мо ҳама вақт поянда бошад.